Дар доираи сафари дурӯзаи ёвари дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон Эндрю Гилмор ба Душанбе, мулоқоти ӯ бо намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ баргузор шуд. Ойниҳол Бобоназарова, раҳбари созмони «Перспектива Плюс», гуфт, ки мулоқот дар нимаи аввали рӯзи 14 май дар идораи Созмони Милали Муттаҳид дар Душанбе ҷараён гирифт ва дар кори ин нишаст намояндагони чандин созмони мудофиаи ҳуқуқи инсон назири Эътилофи зидди шиканҷа, Нота Бене, раҳбари Анҷумани адвокатҳои Тоҷикистон ва дигарҳо иштирок карданд. Дар ин нишаст суҳбат аз вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон ва шароити кори созмонҳои масъули ҳалли ин масоил рафтааст. Эндрю Гилмор дар ин мулоқот гуфтааст, ки дар бисёр нуқоти ҷаҳон кори фаъолони ҳуқуқ мушкил мешавад ва Созмони Милали Муттаҳид омода аст, ки барои ҳимояи онҳо дар иҷрои рисолатҳои касбиашон дасти ёрӣ дароз кунад. Ониҳол Бобоназарова гуфт, ки дар суҳбати худ таваҷҷӯҳи мақоми баландпояи Созмони Милали Муттаҳидро ба масъалаи мубориза бо тундгароӣ ҷалб кард ва гуфт, одат шудааст, ки дар ин мавзӯъ бештар аз назари экстремизми исломӣ ё динӣ муроҷиат шавад, дар ҳоле ки экстремизми дунявӣ ҳам зиёд аст. Ман гуфтам, ки асосан экстремизме, ки дар Тоҷикистон ба вуҷуд омад, ин ҷабҳаи иҷтимоӣ иқтисодӣ дорад, чунки феномени Тоҷикистон ҳамин аст, аз дигар ҷо фарқ мекунад, ки он ҷойҳое, ки масалан дин бисёр сахт буд, яъне ки ман водии Раштро дар назар дорам, аз он ҷо тамоман кам аст назар ба он масалан регионҳое, ки умуман он қадар дин дар он ҷо сахт мустаҳкам нашуда буд. Ба андешаи Бобоназарова, мушкилоти мисли қашшоқӣ, бекорӣ ва набуди адолати додгоҳӣ метавонад боиси тундгаро шудани ҷомеа шавад. Ишораи ин фаъоли ҳуқуқ ба майли садҳо ҷавони тоҷик ба гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ ва дигар созмонҳои ифротӣ буд, ки дар қаламравҳои Сурияву Ироқ фаъол ҳастанд. Рӯзи 14 май як манбаъ дар ҳукумати Тоҷикистон гуфт, ки дар доираи сафараш ба Душанбе Гилмор қарор аст бо муовини вазири хориҷаи Тоҷикистон ҳам дидор кунад. Эндрю Гилмор баъди сафараш ба Афғонистон ва аз ҷумла дидор бо президент Ашраф Ғанӣ вориди Тоҷикистон шуд. Дар ҷараёни сафари чоррӯзааш ба Кобул, ки 11 май анҷом ёфт, Эндрю Гилмор аз омодагии мақомоти Афғонистон дар амри беҳбуди вазъи ҳуқуқи башар истиқбол кард ва гуфт, ки ҳамоно ҷомеа дар ростои масоили ҷиддӣ қарор доранд. Ӯ аз ҷумла ҳодисаҳои ҳамла ба афроди мулкӣ, ки ғолибан аз ҷониби тундгароҳо содир мешавад, ва табъизи занон дар ҳама сатҳҳо интиқод кард. Гилмор аз пешрафт дар муқобила бо чанд масоили ҷиддии ҷомеаи Афғонистон, мисли ба кодекси ҷиноӣ ворид кардани муҷозот барои шиканҷа, хушунат нисбати занон ва бачабозиро ҳамчун қадами мусбат дар амри мубориза бо ин падидаҳо ситоиш кард. Сафари масъули ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид ба Душанбе дар марҳилае сурат мегирад, ки вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дар арзёбиҳои солҳои ахири Созмони Милали Муттаҳид ва созмонҳои байналмилалии дигар интиқод мешавад. Масоили мавриди таваҷҷӯҳи созмонҳои мисли Human Rights Watch, Amnesty International ва дигарҳо шиканҷаву бадрафторӣ нисбати боздоштшудаҳо, масъалаи зиндониҳои сиёсӣ ва набуди дастрасӣ ба додгоҳҳои шаффофу одилона мебошад. Ҳукумати Тоҷикистон пайваста гуфтааст, ки ҳуқуқи башарро муроат мекунад ва дар зиндонҳои ин кишвар ҳеҷ маҳбуси сиёсӣ нигаҳдорӣ намешавад.